шумо соҳиби каталог шудед ва шумо дар хуҷанд истиқомат ва ё тоҷикистон истиқомат доред, мехоҳед онро ба нархи сомонӣ гардонед ва намедонед чӣ тавр. Биёед мегузарем. Мо барои он ки муайян кунем, масалан 179 рубл, он ба сомонӣ чӣ гуна мешавад? Мегузарем 179, гуфтамонам курси компания Faberlic доимӣ аст, дар айни ҳол он ба 0.135, яъне курси мо 1000 рубли мо 135 сомонӣ мешавад. Зарб мезанем, ҳангоми зарб кардан 179 рубли мо 24 сомонӣ, ҳамагӣ 165 дирам шуд. Баъд ва бояд ки мо муайян кунем, ин нархи каталог аст. Он касоне ки мехоҳанд инчунин со скидкаи 20% гиранд, метавонанд ба худ онлайн приложения Faberlic-ро аз мо, яъне ба ман нависед, ба ман шумо равона мекунам, метавонед онро со скидкаи 20% гиред. ҳисоб мекунем. Со скидкаи 20% шумово чӣ гуна мефарояд? Тақсими 1,25, яъне 20% ҳамин суммаро мо минус кардем. Маҳсулоти мо 24 сомонӣ 165 дирами ки дар каталог аст, ба мо 19 сомону 332 дирам мефарояд. Биёед разница, яъне аз як маҳсулот ба мо чӣ гуна фоида мемонад. Мегирем минус баробар минус 24 165, яъне аз якта маҳсулот мо ҳозир 4 сомону 83 дирам фоида гирифтем. Представьте себе, шумо агар якта маҳсулотро аз компания через приложение агар харидорӣ кунед, метавонед аз як маҳсулот қариб 5 сомонӣ фоида гиред. Агар шумо мехоҳед ҳамин тавр фоида гиред ва мехоҳед соҳиби онлайн приложении худ гардед ва мехоҳед аз Faberlic маҳсулотро бо нархи склад харидорӣ кунед, албатта ба ман нависед, ман дар поёни ин видео личкаи худамро мемонам, метавонед бемалол гузаред, ба ман нависед ва худ соҳиби онлайн приложение шавед. Ман ба шумо хайру хуш мекунам, ба ҳама барори кор ва бурдборӣ рӯхонам. Нагуфта намонам, ман Хаджибаева Зарина. Агар шумо хоҳишманд бошед, албатта ба ман нависед ки чунин приложение соҳиб шавед.